бинандагони азиз, ҳоло мо дар расадхонаи астрономии ҳисор қарор дорем ки ин расадхона дар баландии 730 метр аз сатҳи бар қарор дорад. дар ин расадхона ва дигар расадхонаҳои ҷумҳурии тоҷикистон мушоҳидаҳои ҷирмҳои осмонӣ, шаҳобсангҳо, астероидҳо, сайёраву ситораҳо ва галактикаҳо гузаронида мешаванд ки маҳз бо талошҳои арзандаи олимони тоҷик аз тарафи иттиҳоди байналмилалии астрономӣ 7 сайёраи хурд ба номи 7 олими институт ном гузошта ва 2 сайёраи дигар Тоҷикистон ва ГИСАО номгузорӣ шудаанд. Параметри ин телескоп чӣ гуна аст ва ба кадом мақсад онро бояд истифода намуд? Телескопи мазкур АЗТ-8 ном дошта ин рефлектор ҳисоб мехӯрад. Рефлектор яъне ки дар он оинаи куррашакл истифода бурда мешавад ва нурҳое ки ҷамъ мекунад акс карда ба қабулкунак дода мешавад. Диаметри ин оина 70 сантиметр мебошад ва аз ҳамин сабаб калонкунияш тақрибан 330 маротиба мебошад. Асосан аз сабаби он ки АЗТ мебошад, барои мушоҳидаи ситораҳо пешбинӣ карда шудааст, лекин бо ёрии ин телескоп астероидҳо ва кометаҳо ҳам мушоҳида карда мешавад. аксҳое ки дар расадхонаи астрономии ҳисор гирифта шуданд хеле зарурияти калон доранд, аз сабаби он ки мавқеи ҷирмҳо нисбати ситораҳо муайян карда мешавад. аксҳое ки дар ин ҷо гирифтаанд аниқии хеле зиёдро соҳиб аст. охири моҳи апрели соли равон астероиди ба номи 52768 OR2 аз наздикии сайёраи Замин парвоз мекунад ки паҳмии он ба 4 километр баробар буда, масофаи байни ин астероиду Замин 6 миллион километр арзёбӣ мешавад ва суръати ин астероид 30 километр дар як соат мебошад. дар моҳи апрели соли 2017 729626 сайёраи хурд, яъне астероидҳо дар низоми ситораи офтобӣ ба ҳисоб гирифта шуд. бино ба иттилои Созмони Миллии ҳавонавардӣ ва фазоии Штатҳои Муттаҳидаи Америка, ин ҷирми кайҳонӣ соли 1998 аз сатҳи Замин ба қайд гирифта шуда буд. ба гуфтаи мунаҷҷимон, ин ҷирми кайҳонӣ эҳтимоли хатар барои сайёраи Заминро дорад, зеро он аз масофаи наздик ба ҳавои Замин парвоз мекунад. бино ба иттилои манбаъҳои гуногун муайян шудааст ки бояд астероиди ба номи OR2 аз мадори Замин гузарад. оё ҳамин астероид ягон хатар барои сайёраи Замин дорад? нисбати астероидҳое ки ба Замин хатаровар аст, ин хел астероидҳо хеле бисёр мебошанд. вақте ки ба ин воҳиди астрономӣ 500 миллион километр аллакай наздик шуданд, онҳо метавонанд эҳтимолияти хатаровар дошта бошанд. лекин вақте ки нав одамон бо ин шинос мешаванд, хаёл мекунанд ки ин астероид ба Замин омада расиданаш мумкин аст, яъне ки ба Замин бевосита ба тамос даромада ба сатҳи он расиданаш мумкин аст. албатта ин хел ҳодиса ҳам рӯй доданаш мумкин аст, лекин астероиде ки ҳозир омада истодааст дар масофаи 6 миллион километр гузашта аз Замин меравад. барномаҳое ҳастанд ки дар институти мо даври астероидро истифода бурда мадори ояндаи онро ба садҳо сол пеш ҳисоб карда метавонанд. аз ҳама наздикшавии максималии он баъди садҳо сол пешбинӣ карда шудааст, лекин он ҳам наздикшавиаш то бо миллионҳо километр ҳисоб карда мешавад.
барои ҳамин тамоси бевосита наздикшавии ин комета ба замин ба садсолаҳои наздик пешбинӣ нашудааст. аз рӯи меъёрҳои кайҳоние ки таҷриба шудаанд, одатан ин гуна ҷирмҳо кам аз наздикии мадори замин убур мекунанд. Масалан, 1 сентябри соли 2017 аз наздикии сайёраи мо астероиди 3122 Флоренс убур намуда буд, ки паҳмии масофаи он 9 километр будааст ва боз эҳтимоли наздикшавии ин ҷирм дар соли 2057 пешбинӣ шудааст. ҳар як ҷисме ки дар атрофи офтоб ҳаракат мекунад ба монанди астероидҳо, онҳо оҳиста оҳиста ба офтоб наздик шуда аз рӯи қонунҳои механика ба ҷисми марказӣ ҳамаи ҷисмҳои ҳаракаткунанда меафтанд. лекин ин солҳои тӯлониро дар бар мегирад. метавонад ягон дигар ҷисми кайҳонӣ ба монанди муштарӣ метавонад мадори онро иваз кунад ё зуҳал иваз кунад. вақте ки наздик ба ин сайёраҳо мегузарад, наздик карда мадорашро дигар карданаш мумкин аст. дар ин ҷо қонунҳои механикаи кайҳонӣ ҳаст. ҳоло ҳам дар пеши инсоният масъалаи се ҷисм то охир ҳал нашудааст. дутарашро мо ҳисоб карда метавонем: замин, астероид, таъсири ҳарду инҳо, офтоб, астероид. лекин аллакай сеюм ҷисм вақте ки пайваст мешавад, масофаҳояш гуногун мешавад, тағйир меёбад. ҳалли ин проблема то ҳол мавҷуд аст, лекин бо аниқии зиёд ҳисоб кардан мумкин аст, ки хатари он кай бештар мешавад. астероиди хурди дигар аз тарафи кайҳоншиносони америкоӣ дар санаи 15 феврали соли 2020 дар расадхонаи Маунт Лемон ташхис шуд. ин ҷирми осмониро 2020 CD3 номгузорӣ карданд, ки ин астероид шомили гурӯҳи астероидҳои Аполлон будааст ва аз соли 2017 наздики радифи замин гардидааст. таҳиягари нармафзоҳои астрономӣ ширкати Атлантик Билл Грей 7 март соли равон хабар дод, ки ба эҳтимоли зиёд астероиди 2020 CD3 парвози худро аз мадори замин берун кардааст. решаи астероид аз ду калима иборат аст: астрон ситора, оид монанд. вақте ки Пиатси якумин бор мушоҳида кард, вай ситора кашф кардам гуфта ба олимони дигар хабар медиҳад, лекин баъд аз сабаби он ки байни ситораҳо ин ҷисми кашфкардаи аз тарафи Пиатси ҳаракат мекунад, аллакай ситора нею астероид ном гузошт, яъне ки ситора монанд. баъдан маълум шуд ки мадораш монанди сайёраҳо мебошад ва барои ҳамин бояд планетоид мемонданд. лекин аз ҳурмат ба олиме ки якумин бор ин ҷисмро кашф кард, астероид аз паси ин ҷисмҳо монанд. аз сабаби он ки сангҳо хеле бисёр аст дар тасмаи астероидҳо, одамон хаёл мекунанд ки онҳо зид ҷойгир шудаанд. лекин тақсимоти онҳоро нигоҳ кунем, дар 3200 километри квадратӣ як астероид рост меояд. ин дар бораи беканории кайҳон шаҳодат медиҳад. мо ва коинот то куҷо пайвандиҳо дорем? ҳанӯз аз замонҳои пеш коинот ҳамчун роҳнамои инсон буд. одамон ситораҳоро чун роҳнамо барои расидан ба ҳадафҳои худ истифода мекарданд. ба хотири рафтан ба ҷойҳои дурдаст аз рӯи ситораҳо самти роҳи худро муайян менамуданд. ин суннати пешиниён боиси баланд шудани илми инсонҳо гардид. дар рӯзҳои офтобӣ сояҳои ҳар ҷисм дар вақтҳои гуногун ҳархел гашта дарозии онҳо тағйир меёфт. аз ин хусусиятҳои соя одамон барои муайян кардани вақт истифода мебурданд.
ҳамин тариқ мавқеи коинот дар назди башарият ҷойгоҳи хоса дошта бузургтарин илм ва сарчашмаи ҳама намуди илмҳо пазируфта шудааст. зеро ҳамаи мо ва ин замин ҷузъи коинот ҳастему мувофиқи қонуну қоидаҳои кайҳонӣ амал мекунем. иқдоме ки пешвои миллати мо муҳтарам эмомали роҳмон пеш гирифтанд бениҳоят иқдоми саривақтист. ин ҳам бошад 20 солаи рушди илмҳои дақиқ аз 2020 то 2040. албатта ин бениҳоят нақши муҳим мебозад дар азбар кардани илмҳои дақиқ. ин водор мекунад мисол мардуме ки алахусус ҷавонҳое ки ба омӯзиши илмҳои дақиқ таваҷҷӯҳи зиёд тиҳанд. илмҳои дақиқ гуфтем, илмҳои дақиқ ҳамин яке аз гӯшаҳош ҳамин илми астрономия. илми астрономия ҳам яке аз илмҳои дақиқ ҳисоб мешавад. агар ҷавонҳо бисёртар илми астрономия агар аз худ кунанд, ин илми астрономия илме аст ки ҷаҳонбинии одамро, инсонро васеъ мекунад. дар бораи илми манасан пайдоиши ҳаёт, пайдоиши коинот агар маълумот гиранд, ин ҷаҳонбинӣ ба сатҳи ҷаҳонбинии ҷавонон бисёр таъсири хуб мерасонад. мувофиқи қонуниятҳои физикӣ ки ньютон қувваи ҷозибаро муайян намуд, маълум гардидааст ҳар ҷирм ва ҷисми кайҳоние ки мавҷуд аст он дар худ қувваи ҷозиба доштааст. ҳамин гуна ҳеҷ ягон сайёра ва ситора ва ё галактика бе ин қувва набуда, агар ҳар як кадоме аз онҳо аз сарҳади муайянгаштаи худ гузаранд, якдигарро кашиш намуда миёни онҳо таркиш ба амал меояд. аслан оиди пайдоиши астероидҳо фарзияҳо бисёранд. яке аз фарзияҳо якум ин ки аввал гӯё ки дар байни мадори мирриху муштарӣ, сайёраи мирриху муштарӣ якта сайёра давр мезад. сайёра заминмонанд буд. ин сайёра номаш фаэтон буд. ҳамин сайёра вақте ки дар натиҷаи гардишаш дар атрофи офтоб ба сайёраи калонтарин системи офтобӣ муштарӣ наздик мешавад, ҳамин ҷозибаи муштарӣ ба ин сайёра чунон таъсир мекунад ки ин сайёра пора пора мешавад. ҷозибаи муштарӣ ин сайёра пора пора мекунаду ҳамин боқимондаҳои пораҳои ҳамин сайёра тасмаи астероидро ташкил мекунад. то ба ҳол ҳамин пораҳо дар атрофи офтоб бо як мадори муайян ҳаракат карда тасмаи астероидҳоро ташкил карда. дуюм фарзия ҳамин аст ки ҳамин астероидҳо боқимондаи маҳсуле мебошанд ки сайёраҳо аз онҳо пайдо шуданд. ҳамин астероидҳо ино ҷисмҳое мебошанд ки дар натиҷаи таъсири ҷозибаи сайёраҳои бузург натавонистанд ки ба як ҷисми том ташкил шуда масалан сайёраро ташкил кунанд. аз замони пайдоиши системи офтобӣ инҳо бо ҳамин шакл дар атрофи офтоб давр мезананд. аслан астероидҳо ино ба ҷирмҳои гурӯҳӣ ба ҷирмҳои хурди системи офтобӣ дохил мешаванд. барои чи ҷирмҳои хурд мегӯям? чунки андозаи ин астероидҳо нисбати андозаи сайёраҳо хеле хурд аст. масалан аз астероиди калонтарин ки сериро ном дорад андозааш 1000 километр аст. аслан ино ин ҷирмҳо хатар эҷод мекунанд барои сайёраҳо. аз чӣ сабаб хатар эҷод мекунанд? чунки массаашон ки нисбати массаи сайёраҳо хеле хурд аст, ҷозибаи бузурги сайёраҳо ба инҳо таъсир карда ҳар замон мадори онҳоро тағйир медиҳанд. аз рӯи тағйирёбӣ шакли мадор онҳо метавонанд ки ба сайёраҳо бархӯранд. сайёраҳои дар системаи офтобӣ ҳаракат кунанда чӣ қадар калон бошад ҳам дар муқоиса бо офтоб онҳо ҷисми нисбатан хурд ҳисобида мешаванд. массаи сайёраҳо ва ҷисмҳои хурд дар якҷоягӣ ҳамагӣ 0.15% массаи ҷисмҳои системаи офтобиро ташкил медиҳанд. массаи худи офтоб бошад тахминан 99.85%-ро ташкил медиҳад. барои ҳамин ҳам офтоб ба хотири массаи зиёди худ бо қувваи ҷозибаи азими хеш ҳаракати ҳамаи ҷисмҳои ба он дохилшавандаро идора мекунад.
ҳамаи сайёраҳо дар атрофи офтоб ба як тараф, яъне аз ғарб ба шарқ ҳаракат карда чарх мезананд. дар асоси дурии сайёраҳо аз офтоб даври гардиши онҳо ҳархела буда, ҳар сайёра вобаста аз масофае ки миёни ӯ ва офтоб аст, гардиши он ба ҳар муддат замон баробар мегардад. масалан, аз ҳама сайёраи наздик ба офтоб уторид дар муддати 88 рӯз даври гардишашро дар гирди ситораи офтоб анҷом медиҳад. аммо нептун дар атрофи ситораи офтоб дар муддати 165 сол як маротиба даври гардишашро мепайвандад. суръати ҳаракати сайёраҳо низ вобаста ба масофаашон аз офтоб тез ва суст ҳаракат мешаванд. метеор аз метеороид пайдо мешавад. аввал калимаи метеорро ман кушоду равшан кунам. метеор ин ҳаҷми равшане ки метеороид дар атмосфераи замин ташкил медиҳад, яъне ки санги кайҳонӣ ба атмосфераи замин дохил мешавад ва аз сабаби он ки сурати калонро соҳиб аст, бо атмосфераи замин соиш хӯрда ҳарораташ баланд мешавад ва якбора ба нурафканӣ сар мекунад ва ҳодисаи ситора афтидро мебинем, яъне метеорро мебинем. метеорро метеороид ташкил медиҳад. мо онро дида наметавонем аз сабаби он ки хеле хурд мебошад, лекин вақте ки ба атмосфера дохил шуд, баъд мо онро дида метавонем. ҳамин тавр астероид ин санги кайҳоние ки аз ҳама калонтаринаш церера қариб 1000 километр буриши кунданагӣ дорад, ҳаҷми шакли муайянро надорад. монанди сайёраҳо аз сабаби давр заданаш курашакл нашуда мондааст. лекин курашакл нашуданаш аз массааш вобаста. массааш майда ҳаст, барои ҳамин шакли кураро гирифта натавонистааст. камета аз калимаи юнонии мӯи гирифта шуда, вақте ки ба офтоб наздик мешавад, моддаҳои сабукаш парешон мешаванд дар зери таъсири офтоб ва ҳар тараф равона мешаванд. думҳо пайдо мекунад, барои ҳамин монанди гесу дароз мешавад, гесуе ки дар офтоб парешон аст, барои ҳамин онро комета, яъне ки гесу номиданд. метеоре ки ба замин омада мерасад, метеорит мешавад ва агар метеор равшаниаш ба равшании зуҳро баробар шавад ё аз вай зиёд шавад, онро балид меноманд. ҳамин тавр балид, метеорит, метеор, метеороид инҳо як ҷисми кайҳониро мефаҳмонанд. ин буд барномаи асрори коинот ки манзури шумо намудем. умедворем ин барнома барои шумо таассуроти хубе гузошта бошад. пайгири барномаҳои мо бошед, то аз аҷоиботи ин олам бархурдор гардед. хайр тамошобинони гиромӣ, то барномаҳои оянда тансияту пирӯз бошед.